имрӯз 1 марти соли 2023 мелодист ва дар ин рӯз 41-мин ҷоми Осиё ба футбол байни ҷавонони то 20 сола оғоз шуд. Макони баргузории мусобиқаи навбатӣ кишвари Узбекистон интихоб гардид ва чӣ тавре аз маълумотҳо пайдост, кишвари мазкур давоми 2 соли охир омодагии ҷиддӣ дид барои қабули ин мусобиқа. Яке аз аввалин бозиҳое ки дар рӯзи нахусти мусобиқаи мазкур сурат гирифт бо иштироки дастаҳои мунтахаби Узбекистон ва Сурия буд ва чанд лаҳза пештар аз ин бозӣ хотима ёфт ки дар он дастаи мунтахаби ҷавонони Узбекистон 2-0 Сурияро шикаст доданд. Дар ибтидои рақобат ҳамон тавре интизор мерафт миллипӯшони ҷавони Узбекистон ташаббусро ба даст гирифтанд, вале кӯшишҳои аввали онҳо натиҷа надод. Аммо дар дақиқаи 37 омада ҳисоб кушода шуд ва мо бениҳоят голи зебоеро бо иштироки футболбозони ҷавони дастаи мунтахаби Узбекистон дидем ки аз вазъияти стандартӣ Аббосбек Файзуллоев тавонист мустақиман тӯбро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Сурия равон кунад. Оғози қисми дуюм ҳам айнан монанд ба қисми аввал буд. Ташаббусро боз ҳам футболбозони ҷавони узбек ба дасти худ гирифтанд, вале талошҳои навбатии онҳо низ самар наовард ва дар дақиқаи 68-уми рақобат аз вазъияти стандартии навбатӣ ба футболбозони мизбон муяссар шуд ки голи дуюми худро ба ҳадаф расонанд. Ин маротиб ба онҳо ҳамтои ҷавонашон аз Сурия кӯмак расонид ва ба ин тартиб автоголи Ал-Рамадон дар дақиқаи 68 ба қайд гирифта шуд. ҳамон тавре ки маросими кушодашавӣ ва рафти бозиҳо дар рӯзи аввал нишон дод, кишвари мизбон хело тайёрии ҷиддӣ аст барои қабули ин мусобиқа ва мо чӣ тавре аз дастандаркорон иттилоъ пайдо кардем. Давоми 2 соли охир дар анамин варзишгоҳи бошукӯҳи миллии Узбекистон ки қаблан бо номи варзишгоҳи Бунёдкор маъруф буд, ягон мусобиқаи варзишӣ сурат нагирифт то ин ки ба пуррагии ин варзишгоҳро ба мусобиқаи дар пеш истода тайёр кунанд ва чӣ тавре ба мо иттилоъ доданд, дар ин майдон ҳамчунин чаманзори нав кошта шудааст, чаманзори қаблӣ иваз карда шуд ва чӣ тавре мебинем воқеан дар сатҳи бисёр хуб майдон омода аст барои пазироии бозиҳо. Кишвари мизбон тайёрии ҷиддӣ диданашро мо дар маросими ифтитоҳӣ ҳам шоҳид шудем ки онҳо бештар аз технологияҳо ва фанновариҳои ҷадид истифода бурданд, аз ҷумла бо ёрии дронҳо дар фазои ҳамин варзишгоҳ рамзу намуди ин мусобиқа ва дар умум як фазои бисёр мутантанеро ба вуҷуд оварданд ки ҳамаи мухлисонро ба ваҷд овард ва воқеан ҳам метавонем бигӯем ки бештар аз хидматҳои инсонҳо дида дар маросими ифтитоҳии мусобиқаи мазкур аз хидматҳои технология ва фанновариҳои муосир дастандаркорон истифода бурданд. Умедвор мешавем ки рӯзҳои баъдии мусобиқа низ ки дар шаҳрҳои Тошканд ва Фарғона то 18 марти соли 2023 ҷараён мегирад, дар ҳамин сатҳи хело баланд барпо мешавад ва мо шумо имкон пайдо мекунем ки ҷараёни ин мусобиқа ва он дастовардҳои бузурге ки дар он ба қайд гирифта мешавад якҷо бо шумо бубинем.